دوستان عزیز، کسایی که کانال ما رو پیوسته تماشا میکنن، امروز برای شما یک خبر مهم میرسانم. کسانی که بلاگر نیستن این خبر با او عموما دخل نداره. امروز بسیار شیرسه من در زنگ میزنن میگن که برای چی ویدیو خمونه پروست یوتیوب монетизация ما را کشتسته. همین خاطر ما монетизация هم کنیم بود این نو یکان دو سه روز شد یوتیوب خبر آمد که شما پول کار کردن ندارین. و همین خاطر من جستجو کردم گفتم این چی سبب باشه و یافتم میخوام که همون چیزایی که من یافتم شما دنبال فهمونم تا که شما همین خطاگی را نکنه که монетизация شما را هم نکشه. و همین خاطر روزی من شما دا میگم که چی خطاگی میشه که монетизация شما را میکشه. Хайма дар Тоҷикистонам инҷа да 1 соат бараузи қати медрои загрузка метавонем. Ма дурамам дар бараузер медроен полная версия YouTube мекунен медроен дуруд ҷоям монетизациятон миен ҷое ки вкладкаи шуморо мақсад отключат кардан монетизацияда ҳамон вкладкада миен. В 2010 года мы будем принимать решение о монетизации видео для детей на основании того, соблюдают ли в них принципы создания контента для детей. На обновлении на YouTube в моҳи ноябр сармеша ноябр имрӯз 1 ноябр мо как раз видеоро кесем. ин инҷада медроем ҳамаш ҳаста. ин айҷада бо подробно гуфтагия ки кадом чизо мо метонем ай кадом чизо монетизацияи шуморо бикушем. Якум описание любой видео шумо мемонед описанияш бояд описание ба ҳамун видео бига просто так не. Дуюм чизе ки мақсад метавонад монетизацияи шуморо бикуша ин видеое ки просмотри бисёр мегирад. мақсад вақти шумо бори дуюм монетизацияда рӯй мекунед ҳамин чизоро YouTube назорат мекунад. агар ҳам просмотри бисёр гирифтагӣ айхто набоша бо мумкин аст ки монетизацияи шуморо қабул накунад. сеюм охирон видеое ки добавлят мекунед ҳамуро мақсад YouTube проверка мекунад. чорум боша видеое ки мақсад шумо дар минути бисёр меёра урам YouTube мақсад проверка мекунад ку ҳамин видеои шумо ҳаст нест. чорум боша панҷум боша теги мешавад ку теги описани дар ҳамон описани агар дигар чизоро бинависен мақсад як хел одам видеоро мепартояд дар описани наимҷони сайдалӣ ё ки ахбор примерно ман хидм кардагиам ман ишонтон метавам. ман 5 видеои ахир ман просто ҳамон хел ман ахбор нева тикток чуда-суда навистагиам. ман мегӯям ки ҳамон хотир чии мара киштагиан. ана иҷадам ҳамон хел гуфтагия ки ҳамон хотирам метавонанд монетизацияи шуморо бикушанд. або мега дигар чизо ҳам иҷа проблемаши наметавонам мега барои киштани читон.
ба ҳамин хотир видеоатона ҳамун хеле номошона бинависен ки номошон ба худшон савғадат кунанд. ина чӣ хеле ки шумо мебинед дар якчанд видеои ахира ма дар описани чӣ хеле камтар пеш гуфтам описани дар ҳар хел ном менависен. ин описаниҳои ҳамин видеода ма мақсад ҳамун хел навистагиам. ҳамин хотир ман фикр мекунам ки ҳамин хотир киштагиам ё ки видеое ки шумо худтон запис мекунед ҳам худтон фирметен ҳам ё одами дигар ҳамин хотир мумкин ки монетизатсияи шуморо бикушанд. дигар иҷозат нест ки видео як каси гафта. ин хел просто описание менависед ки ҳамин хотир монетизатсияи шуморо мумкин ки бикушанд. ин видеодам ҳамин хел навистагиам. видеои имрӯзаи мо ба анҷом расид. боқӣ дар паноҳи худо. ман дар ҳамин охири видео як ссилкаи канали як бародарам мемонам. кругляк дар омада подписатсия кунед, миннатдор мешем. обод бошед.